Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки дар канали мо обуна шавед то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони ММА бохабар бошед. шаби гузашта хабар баромад ки чемпиони UFC дар вазни нимёна Камару Усман ва топови ҷангвари вазни нимёна Колби Ковингтон дар муҳорибаи асосии турнири UFC 268 реванш мегзаронанд. Сана ва макони гузарондани ин турнир ҳозирашда маълум нест, аммо аз рӯи овозаҳо ин турнир моҳи ноябр дар Нью-Йорк баргузор мегардад. Оиди ин чиз журналисти машҳури ESPN Бред Акамото хабар дод. Камару Усман ва Колби Ковингтон реванши худро барои камарбанди вазни нимёна дар турнири UFC 268 мегзаронанд. Оиди ин чиз ба ма Дана Уайт хабар дод. Сана ва макон ҳозирашда аниқ шудагӣ нест, аммо UFC умед дорад ки ин турнирро дар майдони Madison Square Garden гузаронанд, навиштааст Акамото. ҳамчунин дӯстон ин хабарро худи Колби Ковингтон тасдиқ кард. ин хабар расмӣ аст. ман аллакай дар шартнома имзо мондам. ҳамчунин ман хабар дорам ки Камару Усман ҳам имзо мондааст, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи аввалини Усман ва Ковингтон соли 2019 баргузор гардида буд ва дар панҷум раунд чемпион Камару Усман бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. аз ҳамон вақт Усман се муҳорибаи дигар гузаронд ва дар ҳамааш пирӯз шуд. ду муҳориба зидди Хорхе Масвидал ва як муҳорибаи дигар зидди Гилберт Бионс. Колби Ковингтон боша баъди мағлубият дар муҳориба зидди Усман танҳо як муҳориба зидди Тайрон Вудли гузарондааст. тамом. дӯстон, ба фикри шумо реванши онҳо ба фоидаи ки ба анҷом мерасад? метавонед фикротона нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. панҷум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Ислам Махачев ва чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл Дос Сантос дар Твиттер суҳбати худро идома доданд. Махачев эълон кард ки Дос Сантос аз ӯ метарсад ва дар Твиттер чунин навишт: «Эй бобо, акнун чӣ гап шуд? Барои аз муҳориба отказ кардан баҳона кофтан мехоҳӣ? Муҳорибаро қабул кун ва тамрини худро оғоз кун. Тарсончак нашав», навиштааст Махачев. Дос Сантос бошад дар ҷавоб гуфт ки ин суханҳоро дигар кас ба ҷои Ислам Махачев навиштааст ва ишора ба менеҷери Ислам Али Абдулазиз кард. агар ки ин суханҳои Ислам мебуд, пас ман ҷавоби ҷиддӣ медодам, аммо ман медонам ки ин кори кардаи ӯ нест, навиштааст Дос Сантос. хотиррасон мекунем ки баъди оне ки Ислам Махачев дар рейтинги вазни сабук ба ҷои панҷум баромад, Дос Сантос ба ӯ муроҷиат карда гуфт ки тайёр аст ки рӯзи 3 октябр дар Абу-Даби бо Ислам муҳорибаи 5-раунда гузаронад. дӯстон, шумо ин муҳорибаро дидан мехостед ё не? чӣ хеле ки аз видеоҳои гузашта медонем худи Дана Уайт муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенил Дариушро дидан мехоҳад ва шояд ки рақиби навбатии Ислам Дариуш шавад, аммо ҳамчунин эҳтимол аст ки рақиби навбатии ӯ Дос Сантос шуда метавонад. чанд соат пеш ташкилоти Open FC барои мухлисони тоҷик эълони хеле хуб карданд. онҳо дар саҳифаи инстаграми худ акси варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов ва варзигари рус Владимир Кузминихро гузошта навиштаанд: муҳорибаи унвонӣ баргузор мегардад. мехоҳем ба шумо хабар диҳем ки рақиби Фазлиддин Обидов дар муҳорибаи унвонӣ Владимир Кузминих хоҳад шуд. оиди сана ва вақти гузарондани муҳорибаро дертар хабар медиҳем, навиштаанд ташкилоти Open FC. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни сабук баргузор мегардад ва ғолиби ин муҳориба аввалин чемпиони вазни сабуки Open FC хоҳад шуд. дӯстон, албатта ки ин хабари хеле хуб аст ва албатта ки мо ба Фазлиддин омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем ва ин муҳорибаро бесаброна интизор хоҳем шуд. ҳатман дар канал обуна шавем, фикр ақидотонро нависен. то бозид хонободу сарбаланд бошед.